салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатиро аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумо мегардонем. мувофиқи маълумотҳо тақрибан 80% аҳолии ҷаҳон дар давоми умри худ дарди миён ё сутунмуҳраро аз сар мегузаронанд. сутунмуҳра такягоҳи асосии скелетро ташкил медиҳад. агар он мисли асо ҳамчун устухони мустаҳкам мебуд, он гоҳ ҳаракатҳои мо маҳдуд аз чандирӣ маҳрум мешуд. имрӯз доир ба сутунмуҳраи инсон ва бемориҳои мансуб ба он суҳбат хоҳем кард. агар дар бораи ин мавзӯъ маълумот гирифтан хоҳед, пас моро ҳамроҳ бошед. аслан сутунмуҳра бахши аслии устухонбандии инсон дар нимтанаи болоӣ аст. нақши сутунмуҳра дар ҳаракат кардан, устувор будан, хамрост шудан ва чархидан асосӣ аст. қабл аз он ки доир ба як бемории хоси сутунмуҳра маълумот пешниҳод кунем, бояд доир ба ин узви ҳаётан муҳим маълумоти кофӣ дошта бошем. таваҷҷӯҳ кунед. вазифаи асосии сутунмуҳраи инсон ин такя ва ҳаракат мебошад. аз 33-34 муҳра иборат мебошад. қисмати ва аз 5 қисм иборат аст. яъне қисмати гардани сутунмуҳра 7 муҳра иборат мебошад. қисмати қафаси синагии сутунмуҳра бошад аз 12 муҳра иборат мебошад. қисмати камарии сутунмуҳра бошад аз 5 муҳра иборат мебошад ва қисмати камарии чорбанди сутунмуҳра аз 5 муҳра иборат мебошад ки ҳаман ин муҳро бо якдигар пайваст мебошанд ва қисмати думғоза бошад аз 4 ё 5 муҳра иборат мебошад. ҳар як қисми сутунмуҳра аз муҳраҳо иборат ҳастанд ки ва байни худашон яъне ки хусусияти хуб тағйиротҳои хусусиятҳои хосро дорад. дар қисмати гардани сутунмуҳра бошад яъне ки камонакҳои паҳлӯӣ ки дар байнашон сурохӣ аст ки бо байни ин сурохиҳо шараёни вертебралӣ мегузарад. аз қисмати шашуми муҳраи гардан сар карда то якуми яъне ки муҳраи якуми гардан дар шохчаҳои паҳлӯии сутунмуҳра яъне ки сурохиҳои байни сурохиҳои ҷойгир аст ки ба он шароёни вертебралӣ гузашта ба дохили косахонаи сар ва таъмини қисми қафои мағзро ба хун таъмин мекунад. ҳар як сегменти сутунмуҳра яъне ки бо пайваст кардани муҳраҳо бо воситаи чӯра яъне ки тағйиротҳои тағоякҳо мебошанд ки ин иборат аст аз хилофаки фиброзӣ ва чихеле ки дар қисмати вай ҷойгир ҳаст. дар қисмати ҳар як сегменти муҳра иборат аст аз хилофаки мана фиброзӣ ва пулпозни ядро мегӯем ки дар байни муҳро ҳар як диск неки тағояк ҷойгир ҳаст, ҳар як диск ки вазифаи асосии сутунмуҳра яъне буғумро иҷро мекунад. акнун мегузарем ба мавзӯи асосии барнома. дар байни ҳамаи қисмҳои сутунмуҳра қисмати миён бештар ба ташаккули грижа ё ба истилоҳ чӯра дучор мешавад. ин ба зиёд шудани сарбории миён вобаста аст. тақрибан 70% ҳамаи бемороне ки дар бораи мушкилоти сутунмуҳра ба духтур муроҷиат мекунанд, аз чӯра ё грижаи байни дискҳои сутунмуҳра азият мекашанд. мехостем намоиши имрӯзаро низ бо бахши пурсиши сарироҳӣ оғоз кунем, то фаҳмем ки шаҳрвандон доир ба мафҳуми чӯра ё грижаи байни дискҳо чӣ медонанд ва оё бо ин беморӣ шинос ҳастанд? ин бемориест ки бинобар сабаби бисёр дар курсиҳо нишаста муддати тӯлонӣ кор кардан ва бештар дар дар ронандаҳо мешавад ва дар шахсоне мешавад ки бор бисёр мебардоранд. Это последствия неправильного чего-то. Хали вазбини мебардори, агон чӣ меша гриж намешава? Шунидагиам онда ки
نشدم خیلی مقصد معلومات ندارم. Слышала, но не знаю. чура ё грижаи байни дискҳо чист? мувофиқи андешаи мутахассисон, грижа вақте пайдо мешавад ки диски сутунмӯҳра фарсуда шуда ба сурохиҳои сутунмӯҳра медарояд ва сабабгори илтиҳобу варами бофтаҳо мегардад. дар натиҷа дарди сутунмӯҳра зуҳур менамояд. беҳтараш дар ин маврид ба мутахассис муроҷиат мекунем. вайроншавӣ ғизогирии мӯҳраҳо ба бемориҳои гуногун оварда мерасонад. яъне ки чораи байни мӯҳраҳо ки байни мисол мардум бисёр яъне ки чунин бемориҳо ба вақтҳои охир зиёд шуда ҳастанд. хоб чӣ хеле ки дар акс мо мебинем мана ҳар як сегменте ки дар сутунмӯҳра ҷойгир аст тағйиротҳое ки тағйиротҳои патологии пайдошуда ҳамчун остеохондроз яъне пайдошавии дегенеративии дистрофикӣ ҳар як қисма сегменти мӯҳра сутунмӯҳра вобаста ба сегменти вайроншавӣ дар кадом сегменти пайдошудаи тағйиротҳои патологӣ ҳамчун дигар бемориҳо пайдо мешавад. яъне ки сабаби остеохондроз ва пайдошавии чӯроҳо ки дар сабаби муроҷиати беморон мегардад бо шикоятҳои дард ва карахшавӣ дар қисмати андомҳо ёки даст ё поча ёки пойҳо ва дардҳои шадиди речагӣ муроҷиат мекунанд ки дар натиҷаи гузарондани ташхисҳо яъне ки мрт ёки компютер ёки рентгенӣ тасдиқ кардани чӯроҳо муайян мегарданд ва дар вақти муоина маълум мегардад ки чӯра дар натиҷаи баромадан решачаро ба яъне ки зер мекунад ва сабаби пайдоиши шикоят мешавад, яъне ки дард мешавад, яъне ки дардҳои шадиди речагӣ ва инчунин дигар аломатҳои клиникӣ пайдошавии бемор шуда ва баъд ба мутахассисон муроҷиат мекунад. остеохондроз чист? остеохондроз аз калимаи остео яъне устуғон, хондроз яъне хряш ба забони лаҳҷавии худ мо мегирем киркрак мегем. манами диски байни мӯҳраҳо остео хондроз тағйирёбии тана буғум пайвандакҳои сутунмӯҳрара остеохондроз меноманд. тағйирот вақте дар танаи сутунмӯҳра ба амал меояд боиси пастшавии танаи мӯҳра мешавад ки дар натиҷаи пастшавӣ фишороварӣ ба диски байни мӯҳраҳо оварда мерасонад. дар ҳолати фишор овардан ба диски байни мӯҳраҳо паҳмшавӣ яъне пачақшавии диски байни мӯҳраҳо ба вуҷуд меояд. ҳангоми пачақшавӣ дар байни ҳамин диски байни мӯҳраҳо ядрои пулпозӣ ва ҳалқаи фиброзӣ мавҷуд аст ки дар таркиби он 78 то 88% обро ташкил мекунад. ҳангоми пачақшавӣ манамин диски байни мӯҳраҳо тарқишҳо пайдо мешавад ки ба воситаи тарқишҳо ҳамин оби байни мӯҳраҳо хориҷ мешавад ва мӯҳра ҳолати эластикии худро гум мекунад. дар натиҷаи гум шидани ҳолати чандирӣ ба забони лаҳҷавӣ ба забони тоҷикӣ бигем ҳолати чандирӣ вақте ки гум мешавад фишороварӣ ба диск меояд ва ҳамин ҳалқаи фиброзӣ рахна шуда вориди канали ҳаромағз мегардад. манами воридшавии ҳалқаи фиброзӣ ва ядрои пулпозиро чӯраи байни мӯҳравӣ меноманд.
میان گرفتاران بیماری گریژ بین مهره‌های ستون مهره میان زیادتر 150 حالت به 100,000 اهالی در یک سال. چوره ستون مهره گردن کمتر و در منطقه‌های قفس سینه خیلی کم به نظر می‌رسند. беморӣ чӣ тавр пайдо мешавад ва аз куҷо сарчашма мегирад? ба андешаи духтурон омилҳо зиёданд. бояд гуфт ки баъди 30 солагӣ одатан устухони одам камширеш ва худи онҳо нисбатан нозуктар мешаванд ва аз ин сабаб тағйиротҳо дар шакли он ба вуҷуд меояд. маъмулан шахсоне ки рӯзи дароз камфаъоланд ва соатҳои зиёд менишинанд ба чунин беморӣ гирифтор мешаванд. ин яке аз омилҳои ба вуҷудоист. сабаби пайдоиши чураи байни муҳравӣ мешавад дар натиҷаи иҷроиши корҳои вазнини ҷисмонӣ, дар натиҷаи илтиҳоб гирифтани сутун муҳра, дар натиҷаи бемориҳои сироятии сутун муҳра, дар натиҷаи иҷро кардани аз ҳад зиёд корҳои вазнини ҷисмонӣ, дар натиҷаи дуруст истеъмол накардани ғизо ба вуҷуд меояд. ҳангоми баромадани чураи байни муҳравӣ ва фишор овардан ба решачарои ҳаромаз дард пайдо мешавад. тағйиротҳои дигаргунӣ ки дар стумра пайдо мешавад, яъне ки ба стадияҳои пайдошавии чураҳо қавати бологӣ дар ҳолати яъне ки нормалӣ дида мешавад ки чура дар чурани диско, яъне дар ҳолати қаноатбахш, яъне ки байни муҳрҳо 4-1 ҳиссаи муҳраро ташкил мекунанд. дар натиҷаи пайдо шудани тағйиротҳои дегенеративии курсҳо бошад, фосилаи байни муҳрҳо паст мешавад, яъне ки паст шуда ва дигаргунӣ ва баромади чораҳо яъне сар мешавад, пайдо мешавад. аз протрузия саршуда, яъне пролепс ва дигар тағйиротҳои дегенеративӣ ва дистрофикӣ пайдо мешаванд. сабаби муроҷиати бемор, яъне ки сабаби шикояти бемор ва клиникаҳои бемор пайдо мешавад. ستونموره شخص کلانسال با بار عمودی تا 400 کیلوگرم تاب آوردن میتواند. چون این قوت به او توسط مایع بافته داده می شود که دیسک های بین ستون مهره را پر میکنند و از بتون مستحکمتر بیوسترکتور ایجاد میکنند. اما هنگام برداشت نادرست وزن ها با مرور زمان مهره ها میتوانند دیسک را پخش کنند که در نتیجه گریژ دیسک پیدا می شود. тавре дида мешавад, аслан калонсолон ба чунин навъи беморӣ гирифтор мешаванд. албатта аз рӯи дард дар ҷои муҳраҳо метавон онро ташхис кард, вале доир ба ташхиси дақиқ мутахассисон чӣ мегӯянд? барои аниқ кардан ва тасдиқ кардан андоза ва ҳолат ва ҷойгиршавии чораҳо ташхиси ҳозиразамони МРТ-и қисми гарданӣ ё камари чорбанди стумра гузаронда мешавад ва дар натиҷаи тасдиқ кардан, тасдиқ шудан ва тасдиқи чура ки ба клиникаи бемор мувофиқат мекунад, тавбатҳои ҳар хел тавбатҳо таъин карда мешавад. карахтӣ дар пой мушоҳида мешавад ки беморон ҳангоми шикоят мегӯянд ки мана ин почамон ранги кунда шудааст ё ки аз ҳад зиёд карах шудан сустӣ дар почак мушоҳида мешавад. ҳангоми муайян кардани ҳиссиётнокӣ дар минтақае ки манаму решача фишор овардааст, ҳиссиётнокӣ мушоҳида намешавад. рефлексҳои манаму сухажилӣ дар зонуҳо, дар пойҳо паст мешавад ва ниҳоят аломатҳои дигари неврологӣ ҳаст ки аз рӯи ӯ мутахассис муайян мекунад ки дар бемор дар ҳақиқат нишонаҳои чураи сутунмуҳра вуҷуд дорад. ва барои 100% муайян кардани дар бемор чураи сутунмуҳра ҳаст ё нест, ба бемор ташхиси компютери томография гузаронда мешавад ки дар ин ташхисҳо мо пурра дида метавонем ки дар бемор нишонаҳои аломатҳои чураи сутунмуҳра ҳаст ё не. манамин ҳаромаз бошад, агар мана омад дар ҳамиҷа бинед ки мана ҳамиҷа фишороварӣ ба ҳаромаз
دیده می شود. من در این عکس هم دیده می شود که چوره برآمده در اندازه اش اگر خود دیامتری کانال هرمز 1 سانتیمتر باشد، الکی در همین بیماری که ما حاضر میبینیم با مقداری 7/9 قریب ببینید که 80% کانال هرمز رو فشار آورده است و از همین با مقداری 1.5 سانتیمتر از همین جای برآمد چوره با پایان میگراسیون شده رفته است و این تاثیر به ریشه‌چه هرمز میرساند. این در عکس پهلویی باشد نشون میدهند و در عکس های کندلنگ من شما اگر مردم مثال متخصص هم نباشد بسیار آسان دیده می شود که من همین سکنجه این هرمز است، بوتون است، اما در اینجا باشد من از طرف راست هرمز نمایان است، از طرف چپ باشد هرمز نمیتواند. این به اون وادار میکند که چوره از طرف چپ برآمده به طرف چپ ریشه‌چه هرمز فشار آورده است. سن و سال ستون موره انسان نه از روی شماره سالهای زندگی بلکه از روی چندری آن معین کرده می شود. همین طور در نفرانی که به یوگا مشغولند در سن 70 سالگی ستون موره در چندری از پسران 15 ساله کم نیست و آنها حتی درباره موجودیت استخوندروز نمیدانند. عادتاً طبیبان به طبابت چوره یا گریژه بین دیسک‌ها با داروها، سوزندارو، مس، مشهای خاص بدن شروع می‌کنند. ولی در بعضی حالت‌های دیگر عملیات جراحی ناگزیر است. اصول‌های طبابت کدام‌هایند؟ طبابت‌های یعنی که کنسرواتیوی یا با طور داروگی یعنی میارلکسانتو ویتامین کمپلکس میارلکسانتو گروه های ویتامین تراپی گروه B داروی نستروئید تعیین کرده می شوند. این چون فیزیوتراپی علاوه کرده طبابت کنسرواتیو تعیین کرده می شود. در حالت کلینیکای مینیمالی بودن یعنی چوروی خرد بودن طبابت کنسرواتیو تعیین کرده می شود. طبابت کنسرواتیو به نتیجه باشد، من علامت های کلینیکی بر اعلا باشد، کرختی باشد، من فلجی در بعضی حالت ها بیماران دیر مراجعت میکنن فلجی در پای پیدا می شود، البته در این حالت ها حتما به بیمار جراحی گذراندن در کار که تا اینکه تیزتر منم ریشه‌چه آزاد شود و خونگردشش خوب شود و با حالت اولا برگردد. برای گرفتار نشدن به چوره یا گریژه بین دیسک‌ها آیا چاره‌ها وجود دارند؟ در این مورد متخصصان چی نظر دارند؟ توجه میکنیم. ستون موره رو اصلا موشک‌ها مستحکم می‌دارند. در نتیجه از مشق‌های جسمانی دور شدن بیماران باعث سست شدن موشک‌ها می‌گردد. وقتی که موشک‌ها سست گردیدند البته فشارآوری به تنه مهره و دیسک بین مهره‌ها می‌گردد و هنگامی کمتر هم زیاد باری وزن برداشتن الکی این موشک‌ها ستون موره را نگاه می‌دارد، لیکن اون مقداری باری که از بدن مقصد زیادتر وزن‌تر است دیسک بین مهره‌ها برداشت کردن نمی‌توانند و کفیدن حلقه فیبروزی و برآمدن چوره بین مهره‌ها پیدا می‌شود. برای گرفتار نشدن بیماران با چوره‌ها باید سری وقت مراجعت کنند، بسیار با ورزش‌های سبک بدن مشغول شوند و با کارهای جسمانی دائما مشغول باشند. مشق‌های منتظم جسمانی در طول حیات می‌توانند به روند سالمی ستون مهره فایده کنند. پس سلامتی هر نفر پیش از همه در دست خودی است. با امید حفظ گنج بی‌بهای هر کدام شما شماره نوبتی نمایش به انجام می‌رسد. همیشه سالم و بردم باشید تا بازدید.